дар Екатеринбург ҷасади далер бо биеви 6-солаи гумшуда аз як пардовгоҳи гараж ёфт шудааст. ҷасадро дар халта пинҳон карда будаанд. марг чанд моҳ пеш сурат гирифта буд, аммо дар бораи нопадид шудани далер 26 июн хабар дода шудааст. гуфта мешавад, ки ӯ субҳи барвақт аз манзил баромада ғайб задааст. ҷустуҷӯ чанд рӯз идома карда 29 июн маълум шудааст, ки писарбача мурда пайдо шудааст. қаблан кормандони кумитаи тафтишот занеро боздошт кардаанд, ки парастори расмии писари гумшуда будааст. илова бар ин шӯъбаи вилоятии кумитаи тафтишоти Федератсияи Русия хабар додааст, ки дар робита ба ин ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. рӯзи 29 июн ҷасади ӯро дар як сумкаи варзишӣ аз гараже, ки парастораш Вероника Наумова иҷора гирифтааст, пайдо кардаанд. қабл аз ин зан аз гум шудани писар хабар додааст ва 3 рӯз тамоми шаҳр дар ҷустуҷӯи писар буданд. Наумова бо гумони куштори далер боздошт шудааст. пас аз пурсишҳои тӯлонӣ вай ба нерӯҳои амниятӣ иқрор шудааст, ки ҷасадро дар куҷо пинҳон кардааст ва гуфтааст, ки писарбача моҳи декабри соли 2022 даргузаштааст. дар ин бора то ҳол тафтишот идома дорад.